бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Ҳисор бахшида ба 26-умин солгарди рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯаи варзишӣ ба номи Ҳоҷи Азиз Соҳибов воқеъ дар диҳаи мортефаи ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор мусобиқаи гӯштини ҷудо доир гардид. баргузории мусобиқа оид ба гӯштини ҷудо миёни наврасон ба 10 ноябри соли 2020 рост омад ки рӯзи охирини таътили мактаббачагон буд. мусобиқаи мазкур беш аз 100 нафар наврасонеро ки ҳамарӯза дар толор ва маҷмӯаҳои варзишии шаҳр ба тамрин фаро гирифта шуданд ба ҳам овард. рақобатҳо дар вазнҳои аз 20 то 60 килограмм ҷолибу шавқовар сурат гирифтанд. من توی دوم شهر در طولای ورزشی حاجی عزیز صاحبوف مشق میکنم. در اینجا ما غالبیت رو به دست آوردن نتونستیم ولی رو افتادن نیستیم. در آینده ما باز مسابقه های دیگر گرفته غالبیت رو به دست میاریم. من توی دوم شهر در این طولای مشق میکنم و نوزکی ورزش رو خیلی خوب از خود کردم و با دیگران توصیه میدهم که اومده در مثل ما در طولای ورزشی مشق کنند. سلامتیشون خیلی خوب میشود. қисми зиёди иштирокчиёни мусобиқа оид ба гӯштини ҷудо хурдсолон буданд. ин ҳолатро метавон ба он марбут донист ки ифтитоҳи толору маҷмӯаҳои варзишӣ дар чанд соли охир тавонист таваҷҷӯҳи волидонро ба худ ҷалб намояд. ин аст ки имрӯз падару модарон фарзандони худро дар толорҳои варзишӣ ба машқи бадан ва тамрин фаро мегиранд. наврасон дар маҷмӯаҳои варзишӣ дар риштаҳои гуногун аз мураббиёни соҳибтаҷриба омӯзиш гирифта чолоку тавоную бардам мешаванд. дар ин толори навбунёд машқ карда истодам ва мо ҳазорон раҳмат мегӯем бар ин толорҳои навро ба мо месозанд ва мо ҷавонон дар ин ҷо машқ карда ва мехоҳем ки дар чемпионатҳои ҷаҳон парчами худамонро баланд гардонем. имрӯз дар ин толор мусобиқа барқарор шуд. ман дар вазни 48 килограмм қувваозмоӣ кардам ва дар ин ҷо ба 3 нафар ғолиб шудам ва ба 1 нафари дигар мағлуб шудам ва ман ноафтода нестам. толори Ҳоҷи Азиз Соҳибов дорои тамоми шароитҳои нав мебошад. дар финали мусобиқа барои ба даст овардани мақоми аввал дар вазни 60 килограмм Рустам Саидов ва Умар Юлдошев вориди майдон шуданд. қувваозмоии Рустам ва Умар хеле шавқовар доир гардид. дар ниҳояти кор Рустам Саидов ғолибиятро ба даст оварда сазовори ҷои аввал гардид. нафарони ғолиб бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. бештари зинаҳои ифтихориро варзишгарони ҷамоати деҳоти Сомон моли худ намуданд. бо роҳандозии чунин чорабиниҳои солимгардонӣ дар баробари сайқали ҳунару маҳорат меҳри варзиш ва ватандӯстию меҳанпарастӣ миёни насли наврас бедор мегардад.